алейкум дӯстони азиз, хушхабар alishop.optum магазини нав шунак шудан дар бозори Корвон. Марамат биёен нигоҳ кунед, интихоба бинед чӣ хел бисёрай. Ҳамаша акция эълон кардаган бо нархҳои дастрас. Бозори Корвон тарафи Тило бозор байни 10-ум ва 11-ум дарвоза мешава. Подвал нигоҳ кунед, подвал ворид ки гаштед инами ряди ростаки якм одамай беҳад худичои фасон овардаган нигоҳ кунед, размеро ҳамаш ҳаст, сифатҳои беҳтарин 50 сомон. Мана кадомеша ки мегирен интихоба бинен чӣ хел васеяй 50 сомон. Ина бренди хичонкатиам омадагай Alishop. Мана бинен баданаи тройкора бинен духтаро пахшруан 50 сомон. И тарафда свитроям ҳастай. Ҳама чи ҳаст, ҳамаша 50 сомон кардаган. Успед кунен, боварӣ дорум ки маҳкултон мешава. Ина ин нуқтаи савдошунам омада хабар гирен духтаро. Магазини нави Alishop омадем тамошобино тедиёи фасон овардиан бисёриё да нарасида буд. Марамат биёин ҳамқа интихоби васеъ овардиан нигоҳ кунен. И дига моделшай, мана и дига фасонай. Бо болода бо дигар намуд доран. Хулас размерошон ҳаст 50 сомон бовар мекунен. Ҳамқа хушрай размерошай чанд то чандай? Ай 3 сола то синфи 8 ҳастай. Ино юниан. Ҳам духтарда мешава пӯшонен, ҳам бачада беҳад хушу шушта мепӯшонен, ҳичи намешава. Магазини нави Alishop. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор байни 10-ум ва 11-ум дарвоза мешава. Подвал. Ина нигоҳ кунен, подвал ки ворид гаштен, ряди роста ки биёин якм одамай. Мана бинен охи чӣ хел интихоб бисёрай. Ба цвитрои хушровардаган, худиёи фасон овардаган, ҳамаша 50 сомон кардаган. Интихоба бинен. Доставка доран. Агар омада натонен, нависен доставкатон мекунан. Ана духтаракое ки куртка нагирифтен ҳозир барои кӯдакон, марҳамат курткаҳои арзон овардай Alishop. Курткаҳои қимати арзон кардан. Ина марҳамат акция рафтестай. Ҳамаша 60 сомон кардаган. Аз 2 сола то синфи 7 размер ҳаст. Бовар кунен, ассортиментшон хеле зиёдай. Шумо нависен ё ки биёен ин магазини навшонай. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор байни 10-ум ва 11-ум дарвоза. Подвалшина ряди ростаки мебиён, якм одам мешава. Марамат ҳам духтариш ҳастай, ҳам бачагиш ҳаст. Биёен тамошо кунен, бинен. Касе ки бо омада наметона, бинависен, хичон шумода доставка мекунан. Мана интихоба бинен чӣ хел васея, ҳам хушрой бо сифаташон да гап нест. Ҳамаи ҳамино қиматӣ будан, ҳозир арзон кардаган. Дар Alishop худтон медонен ки чӣ хел аксияи фасон мешава фақат. Ва духтаракоира бинен чӣ хел жимкиракои фасони ангоркара Alishop арзон кардай. Ина то 24 декабра акция рафтеста, ямёра сатсами мефурӯхтан. Ҳозир акцияда 30 сомон шидагай. Успед кунен, ҳамаи глош ҳастай, ҳамаи намудош ҳастай. Бо ангоркаи шушта мепӯшонен, кӯдакда ҳич намешава. Марҳамат 30 сомон то 24 декабра. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор байни 9-ум ва 10-ум дарвоза меша. Ин магазини навшонай духтаро. Байни 9-ум ва 10-ум дарвоза подвал, байни 10-ум ва 11-ум дарвоза подвалш. Мана ряди ростаки мебиёен, широки ряд на якм одамай. Хулас нархошон 30 сомон. Рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Барои маълумоти бештар бо нависеншона. Баданаи брукои фасони зимнирам арзон кардаган. Нигоҳ кунен, 150 сомона бруко ғавсай. Размерош ҳаст 70 сомон кардаган. Ина чанд намуд дорам, барои мактаб мегирен, барои ҳаррӯза мегирен. Марамат биёен Alishop да ҳамаша арзон кардан. Бруко ҳамаш 70 сомонӣ. Баъд ин чинун рижаҳои хушрӯ доранд. Инора бовар кунен, ҳатто нархи Optumши нарх нестай. Alishop да 50 сомон шида. 50 сомон марамат. Ира бинен, размеро ҳамаш ҳастай. Бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор байни 10-ум ва 11-ум дарвоза мешава. Подвалшина ряди ростаки подвал ки фуромаден, ряди ростаки якм одамай. Мана ҳамаш 50 сомон брижо.